дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи вилоятӣ оид ба волейбол байни дастаҳои муассисаҳои олӣ ва миёнаи касбӣ оғоз шуд. Ин чорабинии варзиширо Академияи вазорати корҳои дохилӣ дар якҷоягӣ бо Федератсияи волейболи Тоҷикистон ташкил карданд, ки давоми 3 рӯз дар толори варзишии факултети 4-уми Академияи вазорати корҳои дохилӣ идома ёфт. дар доираи чорабинҳо ба муносибати рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақшаи муштараки Академияи вазорати корҳои дохилӣ ва Федератсияи волейболи Тоҷикистон дар факултети рақами 4-и Академия мусобиқаи кушоди варзишӣ дар намуди волейбол байни муассисаҳои олӣ ва миёнаи касбӣ оғоз ёфт. 10 даста аз донишкадаву донишгоҳҳо ва коллеҷҳои минтақаи Суғд ҷиҳати иштирок номнавис шуданд. Мақсади чорабинии варзишӣ таҳкими дӯстӣ байни донишҷӯён, тарғиби тарзи ҳаёти солим, пешгирӣ аз нашамандӣ ва густариши ин намуди варзиш гуфта шуд, ки таҳти шиёри якҷо бо маводи нашадор мубориза мебарем ҷараён гирифт. дар маросими кушодашавии чорабинии варзишӣ, ки дар майдони сафороии факултети рақами 4-и Академияи вазорати корҳои дохилӣ баргузор гашт, ташаббускорони чорабинӣ ва намояндагони дастаҳо иштироку суханронӣ намуданд. аз ҷумла зикр гардид, ки варзиш дар баробари тарғибгари дӯстӣ будан ҳамчунин омили эътимодноки солимгардонии ҷомеа ва пешгирикунанда аз амалҳои номатлуб эътироф шудааст. мутобиқи оинномаи мусобиқа, танҳо он варзишгароне, ки дар шӯъбаи рӯзонаи муассисаҳои таҳсилоти миёнаи касбӣ ва олии вилояти Суғд таҳсил менамоянд, иштирок карданд ва мусобиқа аз 27 то 29 октябр ҷараён гирифт. 4 дастаи пешсаф ва ғолибони чорабинӣ дар ҷараёни мусобиқа бозии хуб нишон дода, бо риояи қоидаҳои дар Федератсияи байналмилалии волейбол пешбинишуда ҳарифони худро шикаст доданд. дар давраи ниманиҳоӣ дастаи Академияи вазорати корҳои дохилӣ бо дастаи мактаби варзишии бачагонаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, дастаҳои донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес, сиёсати Тоҷикистон ва коллеҷи тарбияи ҷисмонии шаҳри Бӯстон байни ҳам сабқат карданд. бо нишон додани бартарии варзишӣ, дастаи донишҷӯ волейболбозони донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ва Академияи вазорати корҳои дохилӣ ба давраи ниҳоӣ роҳ ёфта, дар натиҷа дастаи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ҷойи аввал, дастаи Академияи вазорати корҳои дохилӣ мақоми дуюмро соҳиб шуд. барои муайян кардани зинаи сеюми ифтихорӣ, дастаҳои коллеҷи тарбияи ҷисмонии шаҳри Бӯстон ва мактаби варзишии бачагонаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров майдондорӣ карда, волейболбозони коллеҷ пирӯзӣ ба даст оварданд. ғолибону ҷоизадорони мусобиқа дар доираи чорабинии фарҳангӣ варзишӣ зери унвони Корвони зидди мухаддароти 2020, ки дар шаҳри Хуҷанд баргузор мешавад, бо ҷом, медал, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ мешаванд.